Салом алейкум бародаро, подписчикои канали Панҷ ҳунар. Нигоҳ кунед внимательно. Соҳибаш чӣ мега? Соҳибаш мега инами вақте ки сведа мезанам вангас мекунам, звук мебурора. И звук бародаро звуки мисол тен наметона шида. Барои тен ягон звук намебурора. Фақат ана платам наметона шида. Ина схемара нигоҳ кунед ки бо паят хурдагиай кадоми паятиш кадай ана дин вариант инами сеюм вариант инами звук вақте ки тогда мезанен напряжение ки баланд ки меоя ана звук мебурора. И бояд то охироз инами тугаҳай ана ки барои ҳами чӣ кор кардам дар ко бачаҳо. Ман инҷа чӣ мондагиам нигоҳ кунед. Ман инҷа салидор мондагиам. Нигоҳ кунед салидор якам камтарак руған мечаконем. На мисол камтар руған мечаконем. Баъд дигим салидора мекунем. Ҳами даранда мисол барои иҷа подшипник дора. Аммо подшипникаш ки мисол хурда ки меша ина ана ки нигоҳ кунед. Ана ки ба айторуш руғанбердия мечаспонем, мечаконем. Нигоҳ салидороро абранада ҷо. Так ин ҳамин ҷое ки салидор кардагиам нигоҳ кунед. Ана нигоҳ кунед бачаҳо. Ҳаминҷа туга бад. Ина дидед? Ина уже от идо корда дромад. Бародаро шумо хоҳиш мекунем ки мо ҳам дарсҳои бепл барои шумо нишон медиҳем. Шумо ҳам илтимос канала дастгирӣ кунед. Ҳамин ман орзу дорам ки ҳамин каналам 10,000 подписчик шава. Басаямақа. Ина мисол ман ҳамин роҳҳоро барои ҳар яктаи шумо нишон додистам. Шумо ҳам як дастгирия фаромӯш накунед барои пешравии канали мо. Инами мисол сведа мезанем дигар от эдо культурни кор мекунад. Хоб зинда боше бародаро.